дар умум ҳозир 67% агар хато накунам. ин нисбат ба соли 2015 фикрам 57% буд. ҳозир аз соли 2015 57% ҳозир 67% ташкил медиҳад ба ҳолати ҳозира дастрасӣ бо оби нӯшокӣ. ин оморро Ҷамшед Табарзода, раиси Кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ, дар нишасти хабарии ниҳоди мазкур эълон кард. мушкили дастрасӣ ба оби нӯшокӣ махсусан дар фасли тобистон дар тамоми минтақаҳои кишвар мушоҳида мешавад. кӯлобӣ будум, оби ширин мехӯрдум, баргашта маро ба оби талх овардӣ. аммо ҳол дар шаҳри Кӯлоб беҳтар нест. дар ин бора чанде пеш Радиои Озодӣ хабар дода буд. мушкили об дорем, мисол обмон проблемай, ба ҳазур об надорем, дар як ҳафта ним соат обмон метан, мисол намерасонад, барои зиндагӣ танқисӣ дорем, ай тарафи об, ай тарафи раҳ мушкилӣ дорем, ягон чи надорем, проблемамон зиёд ай. раиси кумита вазъи таъмини шаҳри Кӯлобро бо оби ошомиданӣ чунин шарҳ дод. мо дар ҳамин шабакаҳо ман хондам ки мардум мо об надорем гуфта истодаанд. ҳаст дар ҳақиқат ин проблема. барои чӣ? барои ки дар шаҳри Кӯлоб мо ҳамо насосҳои обкашира иваз карда истодем, шоққубурода ивази ҳаминҳо рафта истодааст. ҳамин камтар вақт мегирад. яке мо вобаста кардем хай мардума ақаллан бо оби кашондан ҳамин як давоми як 2 моҳ 3 моҳе ки то охири сола мардума таъмин кунем. ман фикр мекунам ҳамин аст. ҳамин корҳои барқарорсозӣ агар пурра ҳамин лоиҳаҳо ба идмом расанд, агар фикр мекунам ин проблема бояд бартараф шавад. ҷамшед Табарзода афзуд ки ҳукумати Тоҷикистон мушкилиҳои соҳаро ба инобат гирифта корхонаи воҳиди давлатиро ба кумита табдил додаанд ва тибқи низомнома қариб ки ҳамаи ваколатҳоро ба кумита вогузор кардаанд, аз ҷумла таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов, инчунин сабзазоркунӣ ва ободонӣ дар маркази шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ. кумита бо дастгирии шарикони рушд тасмим гирифтааст ки аз ин сол то соли оянда таъмини оби ошомиданиро пурра ба низоми хизматрасонии билингӣ гузарад. ин иқдом то чӣ андоза рафъи мушкилиҳо хоҳад шуд ва минтақаҳоро обшорон созад, вақт нишон медиҳад. бо дар назардошти тағйирёбии иқлим, обшавии пиряхҳо ва истифодаи обҳои зеризаминӣ артезианӣ бидуни маслиҳату тавсияи мутахассисон ҷомеа метавонад ба мушкилоти нави обӣ рӯбарӯ гардад.